ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом.TJ. айни замон дар гардиши фабрика қарор дорем, ноҳияи Рӯдакӣ. аз ин тараф роҳ ба сӯи мост 46 микрорайони шаҳри Душанбе, дар инҷо бошад гардиши Ленинград ва роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. хонаи фурӯшии имрӯзамон дӯстони азиз дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз раҳи калон то хонаи 1.6 километр деҳаи Истиқлоли 3. бисёре бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ чӣ хеле ки мебинед дӯстони гиромӣ, дар ҷамоати Мирзо Турсунзода деҳаи Истиқлоли 3 ҷойгир аст. хонаи рақами 400 ва яке аз хубиҳои ин ҳавлӣ дар он мебошад ки мана ҳамин гуна бинои тиҷоратии дуошёнага дорад дӯстон. дар ин бино дар якум ошёнаш дута мағоза ҳаст. якташро метавонед мағоза кунед, якта дигарашро метавонед ба сартарошхона ё ки дигар намуд дилхоҳ тиҷорат табдил тиҳед. ва дуюм ошёнаш дӯстони азиз боз як помешенияи калон аст. метавонед ба ягон намуд дилхоҳ цех табдил тиҳед ё ин ки ягон дигар намуд тиҷоратро метавонед оғоз кунед дӯстони азиз. ду таи дигар анвори тиҷорати дӯстони азиз ҳам аз берунам дар доранд, ҳам аз дарунам дар доранд. аз даруни ҳавлӣ нишон медиҳем. марҳамат дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ чӣ хеле ки мебинед, ҳавлии зебо ҳаст. зиёда аз 6.5 сотиқ замин мебошад, қариб 7 сотиқ замин аст ва ду бино дорад. айниқтараш 3 биноам гӯем мешавад. ин бинои асосӣ аз ду ошёнаву тақхона иборат аст дӯстони азиз. дар ин ҷо як бинои дигар склад ва ин бошад бинои тиҷоратӣ. дар ин ҷо чӣ хеле ки гуфтем аллакай, дута мағоза, дар болоям боз як мағозаи калон, помешенияи калон ва ҳоҷатхонаву ҳамом. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. ҳозир обро нишон медиҳем. качалкаам дорад. дар наздикии хона мактаб қарор аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат шурӯъ мекунем. дар ин ҷо чӣ хеле мебинед, як боғча кардагӣ чолоби ангур. дар ин ҷо навес. дуюм ошёна аз ду тараф роҳ дорад. аз ин тараф зинапоя, аз ин тараф ҳам зинапоя ҳаст барои баромадан ба дуюм ошёна. дӯстони азиз, аввал дар мана ҳамин бино цехи антисептик буд. антисептик мебаровардан. мана ҳамин гуна дароз аст ҷои складаш калон ва дар ин ҷо худи цех, худи ҷое ки маҳсулотро ба банкҳо ворид мекунанд. ҳозир бошад ин цех кор намекунанд дӯстони азиз, лекин ҳамаи ҳамин мондагӣ. барои ҳамин шумо метавонед ҳавлиро харидорӣ карда ба ҳазур дилхоҳ тиҷоратро оғоз кунед ё ин ки метавонед ба иҷора според дӯстони азиз. ҳам дута мағозаи якум ошёная, ҳам дуюм ошёнаям, ҳам як цехи калона метавонед ба иҷора според ва ҳар моҳ даромади хуб ба даст оред ё ин ки худатон дилхоҳ тиҷоратро оғоз кунед дӯстони азиз. дар ман ҳаминҷо як склади калон аст. ҳоло ҳамашро нишон медиҳем. аввал сар мекунем аз бинои истиқоматӣ, баъд аз он тақхонаро нишон медиҳем ва баъд аз он мегузарем ба дуюм бино. даруни бино дар ин ҷо ошхона, якум, дуюм, сеюм ва чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дӯстони азиз қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. баъзе чизҳоша мебаранд, баъзе чизҳош меистад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи хоб ва ин бошад чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. сабти якум ошона ба анҷом расид. акнун мебароем ба дуюм ошона. инҷо дӯстони азиз даромадгоҳ, балкон дута теза дорад ва ин бошад дӯстони азиз як роҳрави калон, холи калон мебошад. агар хоҳиш дошта бошед метавонед ҳавлиро харидорӣ карда аз ду тараф ин ҳуҷраҳоро маҳкам кунед ва ду ҳуҷраи иловагӣ мешавад, чунки ҳар якташ теза дорад дӯстони азиз. ва дар ин ҷо бошад 3 ҳуҷраи дигар, панҷум, шашум
ва ҳафтум ҳуҷра. ин ҳуҷраҳо дӯстони азиз ҳамаашон меҳмонхона мебошанд ва ҳар се ҳуҷра масоҳаташон калон аст. дар ин ҷо так хона ин дигари махоза мебошад дӯстони азиз, ҳам аз берун дар дорад, ҳам аз дарун. дар ин ҷо ҳамон ҳоҷатхона ва ин дӯстони азиз ҳамон складе ки мо гуфтем. ин бошад дуюм ошхонаи ҳамин бино дӯстони азиз. метавонед харидорӣ карда дар ин ҷо як цех кунед. бинед чӣ қадар калон аст. имконияти хуб аст дӯстони азиз. бениҳоят имконияти хуб аст. ҳам соҳиби хонаи истиқоматӣ мешавед, ҳам соҳиби тиҷорат. чунки минтақаи серодам аст дӯстон ва махозаам кунед муштарӣ мешавад. ягон цехам кунед ва ҳазур метавонед ба бозорҳо, ба мағозаҳо дастафка карда даромади хуб гиред. ин бошад дуюм дари ҳамин бино. ҳам аз берун дар дорад, ҳам аз дарун. оиди нархи хона гап мезанем. нархи ҳавлӣ бошад 950 000 сомонӣ. боз савдо мешавад, фавран срочно фурӯхта мешавад. рақамон барои тамосда рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад дӯстони азиз ва ивазам мешавад бо як хонага болои пул дода шавад. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Дом Тиҷей занг занед, пурсон шавед. бениҳоят ҳавлии хуб аст. дар ин ҷо ман ҳамин гуна ҷои хӯрӣ дорад. марҳамат, дута склади калон, якта бинои тиҷоратӣ, дута мағоза дорад, якта плашадкаи калон. боз худи бинои истиқоматие ки дар ин ҷо 7 дар хона ҳаст, ошхона ҳаст ва як холии калон. марҳамат дӯстони азиз, ва чӣ хеле ки мебинед дар ин ҷо ҳам навеси калон аст. марҳамат, ҳама чизҳои даркори дар наздикии хона қарор аст. аз номи канали Дом Тиҷей занг занед, пурсон шавед. ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамои 927 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.